расман муҳориба дар вазни миёнаи UFC байни Альберт Дураев бо рекорди 15-4 ва Чиди Нжокуани бо рекорди 22-8 рӯзи 26 март дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чанд соат пеш турнири UFC Fight Night ба анҷом расид ки дар ин турнир ду ҷангори топи вазни сабук Арман Царукян ва Дамир Исмагулов вохӯрданд. аз оғози муҳориба Царукян гӯштинги худро ба кор даровард. Дамир боша худро дар аввал аз гӯштинги Арман хуб ҳимоя мекард, аммо аз раунд ба раунд ин кор барои Дамир душвортар мешуд. ана Арман боша ҳам гӯштин мегирифт ва ҳам зид набуд ки зидди Дамир дар стойка кор кунад ва дар як лаҳза Арман имконият пайдо кард ки рақиби худро нафасгир кунад, аммо ӯ ин корро карда натавонист. айниқтараш Исмагулов намонд ки ин кор рух диҳад. ҳамин тариқ муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Царукян бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда мағлубияти худро дар муҳориба зидди Матеуш Гамрот маҳкам кард. ана барои Исмагулов боша ин аввалин мағлубият дар ташкилоти UFC шуд. баъди муҳориба Царукян ба ҷангварони топ 5 вазни худ ва ҳамчунин ба чемпиони вазни худ Ислам Махачев визов дод. ма худи ҳозир ҷангвареро шикаст додам ки 19 ғалабаи пайдарҳам дошт. дар UFC боша рекорди ӯ 5-0 буд. шояд ки ӯро бисёриҳо намешиносанд, аммо ӯ яке аз ҷангварони сахти ин вазн аст. ма ба 100% боварӣ гуфта метавонам ки ӯ аз баъзе ҷангварони топ 5 дида зӯртар аст. ҳозир ма 7 ғалабаи пайдарҳам дорам, чунки ма дар муҳориба зидди Гамрот бой додагӣ нестам. барои ҳамин ма сазоворам ки бо ягон ҷангвари топ 5 вохӯрам. ма бо Чарлз Оливера ё ин ки Бенил Дариуш ҷангидан мехоҳам. айни замон ҳар дуи онҳо рақиб надоранд. ҳадафи ма чемпион шудан аст, бо Ислам Махачев реванш гузаронидан, чунки дар аввалин муҳорибаи худ дар UFC ма зидди Махачев ҷангида будам ва ма аз ҳама рақиби вазнини ӯ дар UFC шуда будам. ма медонам ки барои муҳорибаи унвонӣ ба ма як ғалабаи калон дар кор аст. барои ҳамин умедворам ки соли оянда соли ман мешава, гуфтааст Царукян. дӯстон, ба фикри шумо реванши Царукян ва Махачев чӣ гуна мегузарад? агар ки баргузор гардад, метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар муҳорибаи ин турнир ки ҷангвари тоҷик Нурулло Алиевро ба ҳайрат овард. ин муҳориба дар вазни сабук байни Рафа Гарсия ва Хайисар Махешад шуд. ин муҳориба аз ҳама муҳорибаи хунини ин турнир шуда тамоми 3 раунд идома кард ва ҳатто дар охири муҳориба аён буд ки ҷангваро ҳоло ҳам аз якдигар қасди худро нагирифтанд ва дар ин муҳориба доваро ғалабаро ба Рафа Гарсия доданд. Нурулло Алиев боша дар саҳифаи твиттери худ ин муҳорибаро чунин шаҳр дод. чӣ гуна муҳориба ин ду ҷангвари вазни сабук нишон дода, навиштааст Алиев. ва дӯстон, дар ҳақиқат муҳориба бениҳоят муҳорибаи дурахшон шуд ки ҳатто баъди муҳориба дастаи Рафа Гарсия хабар доданд ки барои хуни сари ӯро манъ кардан ба табибони UFC 2 соат вақт дар кор шуд. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи хеле дурахшон дар вазни 61 килограмм байни Саид Нурмагомедов ва Саид Ёқуб Қаҳрамонов баргузор гардид. аз аввали муҳориба то ба анҷоми муҳориба Саид Ёқуб хеле хуб меҷангид, чӣ дар стойка боша, чӣ дар замин, аммо ӯ каме эҳсосотӣ буд ва дар дуюм раунд як хатогии хеле бузург кард ки рақиб ин чизро истифода бурда гардани ӯро ба усул гирифт ва Саид Ёқубро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин гуна Саид Нурмагомедов дар дуюм раунд бо тариқи усул ғалаба ба даст овард. лекин бояд қайд кард ки Қаҳрамонов баромади хеле хуб зидди чунин рақиби сахт нишон дод. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидоатонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.